аллои меҳрубон ҳидоят кунад ки лоиқи ҳидоят набошем худо расвод кунад. ин хел бисёран баъзен ҳамин хел занакҳои шӯдора ҳамин хел мардак зан дора ина дар никоҳ шояд 10 сол зиндагӣ кардия соҳиби як духтарча ина комиш гирифта баробарда бурдаеш. ма чӣ хел шумо худтона ҳис мекунем ки чӣ хел ҳамин хита мард бача мегирӣ ки кадомет ки граница раҳкием бародарҷоно метавонен акаи муроҷиён да муроҷиат кунен ҳеҷа тарафи номраш меброя масъалаи граница занг бизанем беҳтарин бародара иншоалло ки ана мегирам мебаратон ин соҳ саломат ба хости парвардигор мегирам меёратон. баъд бародарои азиз хостам кадом бародаре ки мақсад мехоҳам масъалаи кор ҷои кор бародарои азиз номра ин тараф меброя ватсап кор мекуна 24 соат кор мекуна. кадомет ки кор мехоҳен дар Подмосква бародарои азиз метавонен ки дар ин номеро занг бизанен. масъалаи ҷои хобаш беплай се вақт рокат мета 15 рӯза дешкай 15 рӯз пас оилек заводай производствои камин бародарои азиз бе фанда фре бе ягон чиз ответственный дар сумтон ман худам ҷавоб мегӯм бародарои азиз на кам оилекаш аз 60 000 на кам аз 60 000 моҳошда бародаро меғалтонен. хоб уҷа ҳастан бародаро уҷа ҳастан сехоиш ҳастан ки то 80 то 90 000 кор мекунӣ яъне ки ма максимал ниша гирифтестам ки што ҳайми қадар боло да то есть зависит ай кори худтон мекуна бародарои азиз объем далшиш рафтагия то ҳаму болора да. баъд бародарои азиз времяи кориш ай соати 8 то соати 7:30 8 ҳамин хелай ана дигар масъалаи пӯшок пар масъалаи попши мопши ҳамаша бародаро таъмин мекунанд. кадомет ки кор мехоҳем бародарои азиз Подмосква метавонем ки ана ин номрои болода занг бизанем. худованд нигаҳбонтон боша. видеора 10% тамошо кунен бародарои азиз видеора 10% тамошо кунен бародарҷоно аз шумо хоҳиш мекунам лайк комментариятона фуромӯш накунед. худо нигаҳбонтон. ассалому алайкум бародарои азиз умедворам ки хуб ҳастен соҳ саломат ҳастен. бародарои азиз масъалаи серьёз не бародарои азиз аз шумо хоҳиш мекунам лайк комментария ихтона бизанед бародар ҳамин лайк мондан ягон майда на дастат мешкана на ҳеҷ иншоалло наоборот бума раҳматат мегӯм. як комментария ки дига менависонӣ чизи боша набоша иншоалло ки ба хайр аст хуб аст. бародарои азиз масъала ҳамин масъалае ки аблошкаи видеора диден ҳамин хоҳар шу дора ай пеши шуш гирехта рафтагиай. мо ҳозир занг мезанам бародарои азиз мегӯяд сухан зилоғмон кушаст ҳозир ай даҳани ҳамин бародар гап мезанам мешнавем баъд ма далшиша иншоалло ки бо гап мезанам бародарои азиз. ака салому алайкум. ва алайкум ассалом. хуби ака саломатӣ хубай? кор бурама хуб тенҷ ака? алло нигаҳат дора бародарҷон. ҳам бовар кунед дами 10 сол да ҳамиҷа гаштем ина. алло сабр бита. бародар ҳамун масъалаи оилат гуфтам. аввал саволат битум ки бародарҷон ҳамун дар никоҳат ҳастай? албатта ҳастай. ҳамин масъала чӣ хел шид ки ҳамун гирехтай рафтай? хай масъала ку чӣ хел гуфтам шумо да ма ҳамҷа маслиҳат кардем омадем ина ман омадам инҷа паспорт кардам ман гуфтам аку паспорт мекунем насиб боша оянда нақл меша намедонам ҳамҷа план кард омад чӣ кард омад инҷа ҳамин 3 апрел омад 18 апрел ай хона биромада ай кор биём нестад. хай чӣ хел гум бе иҷозат бе ягон гап бе иҷоз бе ягон чанд сол зиндагӣ кардӣ? 10 сол зиндагӣ кардам. субҳоналло 10 сол зиндагӣ кардӣ ҳамин хел бе иҷозат биромад рафт? 10 сол аку ҳамин умрма кати аввай чӣ кардам мана хазон кард рафт. алло сабр бита иншоалло ба амраи худо бародар иншоалло ба амраи худо ай уда зани хубша миёвӣ иншоалло ба амраи худо ай уда бо хубтару беҳтарша миёвӣ. ҳамин масъаларо мара мегуфтӣ ки ҳамун чанд фарзанд дорӣ? якта ҳамун духтарча ҳамун духтар дорам ман духтаршам ай ҳамин имепозира занг намезана суроғ намекуна?
نه زنگ هم نمیزنه سرو هم نمیزنه اینا باور کنه همون دخترم چیزی میگفت من سخنش شکستگی نیستم این پرزیدنتسکی لیتسه دماندم خونده است انا بودی همون کتاب قرآن تمام کردم کتاب چیزا نماز خوان کردم هم دختر ما کلان کردم اولاد نماز میخوان اولاد میخوندو اکو نمیدونم که چی مقصد چی فکر داری میگوی چی فکر داری میگوی قطعی اگه صغیره رفته گیای فکر خودت چیه که سیازش سست میگم همه تلفن نداشت با تلفن من همه میبرم پدیزاد گرم میزد نمیدونم با همه دخترچش یاد کردگی همه دخترش قطعی گرم میزد دختر من قطعی گرم میزد این خیلی اگم پدازرنده نبود خطی اگم صغیره گپ زدن شد الو الو میگم که اکای تا پدازرنده نبود قطعی اگم صغیره گپ زدن شد نه پدازرنی نداشتم اگه همینجا اومد پدازرنی هم خیلی بود که پدازاد برامده با تلفنم گپ میزد چی میکرد نمیدونم کم پدازرنی کده بودم اگه مقصد اگه چه 10 سال من زندگی کردم من باور کردم ده میسو نو پنیاد نمیفهم بله میفهم اگه خیلی همین جای مسافری ده با کدا میکردیم چیه کی کدیه هم باور کنه این انسان هم مثال خیلی اکویم بفهم بعد همین جای مسافری میفهمه چی خیلی فهمیدم نه فکر چیه که میگوی اگم فکر چیه که میگوی اگم صغیره فرد که بردگی شای هم خشیدگی اگر من اکه همین خیلی فکر دارم اگر اگم صغیره نمی بردش یعنی که اگم دگونش قطعی می بود او 11 می برامد قطعید بعد منم هم خیلی فکر که یا خش تاورش میشد 11 می برامد کدام صغیره کدیه که نمی بروید خداوند صبرت بده مالا که ایشونو به امرای خدا اشمو یورده و کامینه یاد بینیم باطلش بگو شالا اکا انشالله ما نمرو تمیمونم همجا نمرو همی اکا پلوس 7 919 393 62 94 همی اکا دا یکی میبینینش در یکم جا همی دخترکه همی اکا دا ببرین زنگ بزنیم برادر عزیز خوتیرم فرزندش خوتیرم دخترکش انشالله به امرای خدا اکا انشالله خوب اکا مالش خوب سلامت باشه برادرای عزیز الان شاید نمیدونم چی گفتن ما اصلا یعنی که بچه که خشروه بچه سیمپاتیچ نی بچه یگم جای نوایش نیست بچه سیمپاتیچ نی بچه های نه که همه دانم که تمروجیت ها بسیار میشون راستی گپ افگم برادران ما همه برادر گفتم که چیزی که رفت ترکش کن چیزی که رفت ترکش کن برای که خداوند شاید همیرا سبب وارده بشاوش تو بیتی اگم یعنی که بخشش برادرای عزیز نیتو که ای برادر ده ای بعضم برادرو دم داخل دوره ده برادرو سبب دیوس نشیدن مرده که خداوندم توغری میوره که همه مرده که خوب مرده که نغز بچه ها که خشرفتور بچه ها که خوب یعنی که در میخل چیزها دوچور نشوه و بیناموس نشوه خب برای خاطر دخترش ها الحمدلله که کفتکو کسی که مقصد بفهمونش که برای چی همه بروماگی رفتگی برادرایی که ما شما در مراجعت میکنم همون بعضن همون نومردایی ده که بعضن همه خیل زنکای شوداره همه خیل مردک زن داره اینا در نیکو شاید 10 سال زندگی کردید صاحب یک دخترچه اینا کمش گرفته برآورده بردهش ما چخیل شما خودتون حس میکنین که چخیل همه خطا مرد بچه میگیری که تو است قطعی همو کیف که است دم گرفته است حالا اون که
ҳами дар никоҳи ҳами мардакай чӣ хел номуси мардакӣ ту мегирад. фаромӯш накӣ, валлоҳи қасам мехӯрам бародарои азиз, аз ҳамада гуноҳи вазминтарин дар назди парвардигорае ки зан як бародар дад дар никоҳи як касай ту лезитиш мекунӣ. бовар кунем бародарое ки ҳамин масъалаода ҳастен, аз аллоҳ битарсен. мардак намедонад ки куҷора бизана, куҷора биқапа, и куҷора бикова. ман фақат бародарода муроҷиат дорам, баъд и хоҳарда. бародарое ки ҳамин корора мекунен, аллоҳ шоҳида, ай худо битарсен. Москва, Тоҷикистон бисёр духтарое ки шӯ надоранд, бисёранд ки ай шӯҳошон биромагиян, муҳтоҷи шӯанд. биги ранги мардак, биги ранги ҷавонмард, биги зиндагӣ ки чиай мехези зани як бародарта мехези лезит мекунӣ, мегирӣ, медуздӣ, мебариш дар як ҷои дига. валлоҳи қасам бародарои азиз, як шиноси дигаам буд, ами хел биромаа буд, бечора 3 гулак дошт. занша медузда, мебаранд дар як ҷои дига қадиш зиндагӣ мекунанд. субҳоналлоҳ, аллоҳ хор залилтон мекунад. аллоҳ хор залилтон мекунад. чӣ хел мардакин шумо. аз аллоҳ битарсен. пага фарзанддор мешавад, духтардор мешавад, зандор мешавад, миё занат нест, миё янга дар хона нест. то дарак миёвӣ ки дар куҷои ҳаҷара ҳуҷурш хистанд. барои анқа ма имена намихел мард бачаҳоида ки ҳамин хел корода даст мезананд, ман амвода мегӯм ки то дарак миёвӣ ки дар куҷои ҳаҷара ҳуҷурш хистанд. фаромӯш накӣ, дар як каса ядиста задӣ ку дарта дидиста мезананд. ина ман мегӯм ки дарта дидиста мезананд. барои анқа аз аллоҳ битарсем. баъде хоҳари номуҳтарам, ту аз аллоҳ шарм кӣ, ту чӣ хел як шавҳари нозанин дорӣ. ба худо қасам симпатични бачаҳай бародари азиз. аллоҳ шоҳидай. хоҳари азиз, аз худо шарм кӣ, рӯзи қиёмат наздик омагиай, валлоҳи қасам мехӯрам, ба бӯи парина, ба бӯи як тайгаш неса, ӯ фарзандаки дори давҷа, ӯ фарзандакта суроғ кӣ. ман намедонам ин шӯи ту тура қабулат мекана намекуна, просто мегӯяд ки ман мехоҳам амира бифаҳмам ки барои чӣ айма рафтагиай. барои чӣ айма рафтагиай. як минут бародарам зангам зан. хоҳари азиз, ӯ духтарчата суроғ кӣ. и бародар просто мегӯяд ки ман мехоҳам ки бифаҳмам ки барои чӣ ҳамин одам мара тарк карда биромад рафт, ба чӣ гуноҳам. хоҳари азиз, фаромӯш накӣ, пайғамбармон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки и ҳадиси омагиай. хуб гӯш кунед, хоҳарои азиз, хуб гӯш кунед. вақте ки шавҳар мекунӣ, аввал хушу фикр ки ту шавҳар мекунӣ, ту ҳамира пага хор накунӣ. ина нигоҳ кун ки бечора дар байни 100 дӯст дора, 100 душман дора. чӣ хел номуси ту мегирад ки нигоҳ кун ки қадри шавҳар ҳамиқа баландай ки айнуки чиликиш тотори сарша хуни зардов боша, агар чиркини хуни зардов боша, ай сари чиликиш леста тотори сарша билеси бирай мора тоза кунӣ, толи хизмати шавҳара ба ҷо овардагӣ нестем. хизмати шавҳара толи ба ҷо овардагӣ нестем. ҳоло он ки 10 солай тура нигоҳу бин мекуна, 10 солай қайта зиндагӣ дора, 10 солай дар як ҷога хов мекунен, ту имрӯз хестай, ман намедонам барои ким чӣ партофтаиш пеши дигар кас рафтагиай. хестай пеши дигар кас рафтай. то есть аз аллоҳ шарм ки, хоҳари азиз, аз аллоҳ шарм ки рӯзи қиёматат наздикай. валлоҳи қасам ҳамиқа мегӯмад ки пешаймоне мешай, дигар фоидат намекуна. аллакай ту уже аллоҳ тура лаънатат кардагиай. фаромӯш накӣ, тура худованд ҳамихел задагитай ки ту ҳам бародарат, ҳам додарат, ҳам акат, ҳам падар, ҳам модар, ҳамаи амёра ту уже шарманда кардагӣ. аз аллоҳ битарс, аз аллоҳ битарс. дар никоҳи и ҳатто нигоҳ кун ки қадри шавҳар ҳамин қадар баландай ки, қадри шавҳар ҳамин қадар баландай ки ҳатто на гапи акад, на гапи очад, на гапи отад аз гапи шавҳарда баланд нест. то есть гапи шавҳарат аз тамоми ҳамаи амёда баландтар дар назди
дар назди ту гапи шавҳартай. фаромӯш накӣ, аз Аллоҳ битарс. ман намедонам занг мезани қабул ту мекуна намекунаира Аллоҳи меҳрубон худаш медона, неки занг бизанаш, зангш бизан. беҳуда тура нагуфта ки занг бизан, просто мехоҳа ки бифаҳма дарда ки чӣ дард задай, чӣ балош задай. Аллоҳи меҳрубон ҳидоят кунад ки лоиқи ҳидоят набошӣ, худо расвод кунад. хеле бисёран мо дар ин масъала як-ду суҳбат мекунем. дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинем, бисёртаошонро мебинем ва аллоҳи қасам дар промоёи эфир худде ки як намудои гап мезананд. субҳоналлоҳ, аз Аллоҳ битарсен. аз Аллоҳ битарсен. фақат гардани додарта мешканӣ, гардани аката мешканӣ, гардани падару модарта мешканӣ. аз Аллоҳ шарм кунен. ҳо худованд ку дергири сахтгир ай. худованд дергири сахтгир аст. аз Аллоҳ битарсен. ҳамиха гаптон мегӯм. худованд нигаҳбон томоша. бародарое ки ҳамихел корода даст мезанед, ба худо тобаву надомат кунед назди парвардигор. накунед ҳамин кора. ҳамин кора накунед. на бача мардак ба як азоб занг гирифтай. ҳозир занг гирифта даже наметонанд. аз худо битарсен. худованд нигаҳбон томоша. аз суханои ман хафа нашен. аз суханои ман сахту нараса бародари азиз. ҳарчӣ ки мегӯм Аллоҳ шоҳида, ба хотири Аллоҳ мегӯм. яъне зурм меояд, яъне зурм меояд ки пура ҳамин қаддахтар бисёр чӣ хел виҷдонат мегирад. зани мардака тай каш мекунӣ мебарӣ. зани мардака гирифти бурдӣ, пага зан мегирӣ. фаромӯш накӣ. пага зан мегирӣ. зани трава намхел тай каш мекунанд, мебаранд, ҳаҷара ҳуҷур мекунанд. барои ҳам қадар бо эҳтиёҷ бошед. аз худо битарсед. худо нигаҳбон тоша. ман на милоям, на қорим, на ягон чизи дигар, просто зур меояд. мегӯм ки бародарои азиз, аз рӯзи қиёматтон битарсед. худованд нигаҳбонтон.